Раз уже дани хона медарем, уже мен дарвозахони калона дисетон, иморати нав. Ман ба Америка мол связывам броно, акаҷон иморати нав ёфтатед кутагӯя аз барошон. Мен атмосфера, короче 2 этажа, 6 та хона, ҳаммом, туалетош ҳаст. Мен берун тарафа ба якта туалетчишонам ҳаст. Сразу мен аз дарвозахонам ку даромда омдан ба ман шумо ба якдан аз кухни абзор мекунам. Кухни, короче, мебел, гарнитур, ҳама чизаш ҳаст. Инҷа то'g'rigi ба ванна раквени, унитаз биям ҷой мондагӣ, лекин унитаза худаша намондем. Инҷа ба аристон, двухконтурни котёл, ҳама чизаш ҳаст. Сразу аддани кухни, инҷа ба якта хона, ина зал кунетон мушуд якдан калонака гашта хушрӯ, люстрош, абоёш, моиши. Хуш, айнҷом бурем анакун. Айнҷом бурем мен дарвозахона полашан бинетон. Кафелкадаги металлогранит ваше кафел харошта намшудаги оригинал нағзаша кор фаҳмидаги деволош майхел ваше гап шудагиш дакорне атмосфераш просто бомба. Раз инҷа медарем ҳозир тамошо кунедон. Мен хол якдан 2 этажон буромдаги ра ҳаст. Сразу дасти рост ба якта хона, дасти чап ба якта хона ҳаст. Сразу ман аз тарафи рост медарем. Аз тарафи рост майхел якта хони хушрӯкадаги не спальни кунетон мушуд. Манҷа 2 спальни диван када ва инҷа ба ваяшам ҳаст. Инҷа ҳаммом, туалет мегӯи томи ванна мондаги, раквени мондаги, унитазаш нест. И гардеробни зона када мондаги. Акун дуюм хона медарем, худо хоҳад насиб боша. Дуюм хона медарем. Ин издани баям якта чиз евромонтаж шудаги двухконтурни котёл ин издани баям ҳаст. Өрӯба алоҳида 2 така мондагӣ батареяшам ҳаст. Ин ба якта зал ваше хушрӯкаги атаченто абоё моиши ваше зӯрашакадаги дахшаташар люстра 2025 последний буромдаги хушрӯка мондаги пардачоям ваше зӯраша как дизайн зӯрка мондаги. Анакун дуюм этаж умрем. Якум этаж худаш хола худаш ба майнҷа ба якта унитаз раквени када мондаги. Ҳозир дуюм этажам анакун шумо нишон медиҳам. Дуюм этаж буромданаш манам хет вай мушуд, знапочи тахтаги мушуд. Ман шумо ба якта абзор када тиям, худо хоҳад насиб бошад. Мӯли кас мепурсанд ки иморати навшти наштаги дар кор мегӯянд. Аз барои шумо ин абзора кайсем. Буромдан замони сразу хол, евромонтаж, светош и люстри ваше хушрӯ. 1, 2, 3 та хона ҳаст и плюс хол. Мен якум хонемо пардачошки ваше хушрӯ. Инҷа ваше манам ин данашба бо ҳаммомчешам ҳаст. Унитаза ҷоша мондаги, раквени ваннешам ҳаст. Кафелӯи хушрӯ, аристонош ҳаст. Инҷа ба газ, об, свет без проблем. Мен спальни кунетон агар светоша монда якта 2 спальни диван мемонетон, гардеробни зона ҳамеша хушрӯка мондаги. Мен пардеш. А дуюм этаж атмосфери ҳавлия дидан дакор бошад агар. Зелёни зона ба ҷойкаги боливонаш манин чиз. Дуюм хона медарем дуюм хона. Манҷа якта залча кунет мушуд бемалол, пардачо, люстро ваше хушрӯка мондаги. Ин сеюм хона. Сеюм хонаям батарея мондаги, трезачо, люстрачо, абойчо ваше хушрӯшака мондаги. Короче ин дуюм этаж то глем-плем ҳама чизаш аст. Атмосфера ҷудоям хушрӯ, ҳоло ҳеч ки яша накас, иморатчи нав. Ки ба агар қизиқ бошад агар мотри территорияш ба 36 сотуқ, нархаш ба қизиқ кайсаги боштон агар 195,000 бо прямой соҳибашон ки савдо кунетона мушуд. Видео чая лайк зеркада комментарий неста фикротона билдирӣ кунетон аз барои шумо ҳамеш ҳамонтона назм мен якум этаж хол.